салом. Саломзода Ганҷина ҳастам. Омӯзгор. аз соли 2020 инҷониб ман фрилансер ҳастам. Through, across or into. The birds are flying. ба Федератсияи Русия сафар кардам ва дар онҷо ман ба ҳайси омӯзгори фанни забони англисӣ дар як муассисаи хусусӣ корро оғоз кардам ва боз ба ватан баргаштам. ман озод ҳастам. муҳим оне ки вақташро ман худам интихоб мекунам. ман ба касе вобастагӣ надорам. маоши ман комилан хеле хуб аст нисбат ба оне ки ман аз муассиса мегирифтам. ва чӣ гуна шумораи хонандагони ман зиёд мешаванд, ин мегӯянд ба забони русӣ сарафанное радио, ки рӯз ба рӯз хонандаҳои ман зиёд шуда истоданд. ва як чиз ки ман ҳам кори хонаро вақт дар вақт аҷро карда метавонам ва ҳам кори ки фаъолияти ҳамчи касбиам. бай бай. хубии кори ман дар он аст ки ман дар ҳар куҷое ки хоҳам метавонам корамро ба анҷом расонам ва барои ман танҳо ноутбук, наушник ва интернет лозим аст.